ҷамъияти ҳилоли аҳмари тоҷикистон яке аз кӯҳантарин ташкилоти ҷамъиятии ҷумҳуриявӣ маҳсуб ёфта, самти асосии фаъолияташ кӯмак расонидан ба зарардидагони офатҳои табиӣ, муноқишаҳои мусаллаҳона дар маҷмӯъ ба табақаҳои ниёзманду осебпазири ҷомеа маҳсуб меёбад. Ба иттилои котиби иҷроии ҷамъияти ҳилоли аҳмари тоҷикистон дар вилояти Суғд Парвиз Ҷабборзода алҳол дар назди филиал якчанд лоиҳа амал мекунад. باید قید نمود که راهبریت و کارمندان فیلیال جمعیت در ولایت سوغد برای عملی نمودن سمت‌های فعالیت آیین‌ناموی، همکاری با نهادهای دولتی و شریکان رشد تدبیرهای سریوقتی می‌اندیشند. جهت اجرایش نقشه کاری بهر نیکواحوالی جامعه با عملی شوی سریوقتی صفتناکی لایحه‌های برنامه‌ها همیشه عمل نموده کوشش به خرج می‌نماید که تامین آن با صفت و سریوقت تامین گردد. дар мизи мудаввар намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, раёси вазорати корҳои дохилӣ, кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ, соҳаҳои тандурустию маориф, раёси кор бо ҷавонон ва варзиш, раёси кор бо занон ва оилаи назди мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд иштирок доштанд. сурат бахшидани фаъолиятҳои маҳаллӣ дар шароити бӯҳронҳои гуминтарӣ ва тандурустӣ барои солҳои 2022-2025 чунин ном дошт лоиҳаи нав, ки он дар мизи мудаввар баррасӣ гардид. лоиҳаи мазкур бо дастгирии молиявии дафтари башардостонаи Иттиҳодияи Аврупо, салиби сурхи Олмон, салиби сурхи Финляндия ва салиби сурхи Италия амалӣ карда мешавад. бино ба иттилои сармутахассиси барномаҳои ҷамъияти ҳилоли аҳмари Тоҷикистон Шамсиддин Каримов, лоиҳаи мазкур 7 шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд аз ҷумла Кони Бодом, Исфара, Панҷакент, Бобоҷон Ғафуров, Ҷаббор Расулов, Ҳашт ва Масчоҳ дар маҷмӯъ 21 ҷамоатро дар бар мегирад. шумораи он нафароне ки аз рӯи лоиҳа бо кӯмак фаро гирифта мешаванд, зиёда аз 100 000 нафарро ташкил хоҳанд дод. пеш аз ҳама мусоидат кардан ба ҷулӯгирӣ аз офатҳои табиӣ, омода кардани мардум ҳам аз нигоҳи маърифат ва ҳам аз нигоҳи техникӣ мебошад. дар баробари он масъалаҳои марбут ба сиҳати омма, тандурустии мардум, омода сохтани онҳо барои дар шароитҳои зарурӣ ба ҳамдигар кӯмак кардан, на фақат мавзӯи муҳоҷират, балки ба шаҳрвандони Тоҷикистонам ки дар мантақаҳои осебпазир ҳастанд, ки дар он ҷо имкон дорад муноқишаҳои характери сиёсӣ, иҷтимоӣ, ҳарбӣ дошта сурат бигирад, кӯмак мекунад. зимни баргузории мизи мудаввар Нурулло Файзлозода, муовини аввали котиби генералии ҷамъияти ҳилоли аҳмари Тоҷикистон, Дилором Мирова, муовини котиби ҷамъияти ҳилоли аҳмари Тоҷикистон ҳадаф аз роҳандозии лоиҳаи мазкурро ба иштирокчиён шаҳра доданд. باری اول نیست که جمعیت ҳилоли توجیکستان تشکیل کند. ما در تمام منطقه‌ها میز مدور رو با مقامات اجرایی حکومتی دولتی وای کردیم، تشکیل کردیم، کارگزاری کردیم، هم در منطقه کلو، هم در منطقه بدخشان و هم در منطقه ختلان و در منطقه ولایت سوغد ما یک بار گذراندیم. این باری دوم است که مقصد ما این مداور را تشکیل کرده هستیم. این هم باشد برای رشد و کاربری بین ҳилоли аҳмари Тоҷикистон و مقامات‌های دولتی و ساختارهای قدرتی میباشد که برای پیشرفت کاری ما یک نظر ثمربخش میباشد. Данный проект направлен на укрепление потенциала сообществ. Что мы имеем в виду в этом направлении, что само сообщество научится выявлять проблемы, решать эти проблемы, представлять эти проблемы для разрешения ключевым игрокам данного проекта. Хотелось бы отметить еще самое главное, что через социальную мобилизацию сообщества мы будем готовить волонтеров, которые позволят предоставлять информацию о ситуации в своих сообществах. И, конечно же, это поможет нам мобилизовать свои ресурсы, возможности, привлечь партнерское внимание для разрешения этих нужд внутри сообщества. менеҷери барномаҳо Парвиз Маҳмудов доир ба бурдубохти барномаҳои ҷамъияти ҳилоли аҳмари Тоҷикистон дар вилояти Суғд ибрози андеша намуд. ӯ баён дошт ки роҳбарияти ҷамъият ва ҳамаи кормандон барои амалишавии барномаву лоиҳаҳои нав саҳми босазову назаррас доранд. дар ҳафти мизи мудаввар оид ба такмили роҳҳои беҳтар амалӣ сохтани барнома ва ҳамкориҳо, саволу ҷавоб ва пешниҳодҳо шунида шуд. гузориши Муниса Атаева, Равшан Тоҳиров, Азия.